O'zbekiston Respublikasi ба муносибати 32-юмин солгарди истиқлолият раис ҷумҳури Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев фармони Авфи 286 маҳкумшударо имзо кард. дар миёни авфшудагон 109 нафар аз адои ҷазои асосӣ комилан озод шуданд, 116 нафар аз адои ҷазо пешакӣ озод карда шуданд, адои ҷазои 25 нафар ба ҷазои сабуктар иваз карда шуд. ғайр аз ин муҳлати ҷазои 36 нафар маҳкумшудагон кам карда шуд. дар миёни авфшудагон 39 нафар занон, 22 нафар мардони аз 60 сола боло, 30 нафар шаҳрвандони кишварҳои хориҷӣ, 3 нафар дар фаъолияти созмонҳои мамнӯъ иштирок дошта мавҷуданд. қобили зикр аст ки пас аз ба қудрат расидани Шавкат Мирзиёев якчанд ислоҳотҳоеро аз ҷумла ислоҳот дар низоми судӣ дар кишвар баррасӣ намуд. ӯ борҳо аз услуби мубориза бо дигарандешӣ дар замони Каримов ба таври ошкоро интиқод карда, ҳазорон маҳбусонро ки ба ширкат дар созмонҳои гуногуни динӣ ва сиёсӣ муттаҳам мешуданд, озод карда буд. бо вуҷуди ин дар Ӯзбекистон то ҳол таъқибот бар асоси динӣ ва сиёсӣ идома меёбад. Rus tili fani imtihon bo'lyapti. Ushbu imtihonga ro'molli, ya'ni hijob o'ragan qizlar kiritilmayapti. Ularga qarshi zulm o'tkaziladi. Mana ko'rib turganingizdek, imtihondan chiqarib yuborilgan. дар гузориши комиссияи ИМЕА оид ба озодиҳои динӣ байналмилалӣ USCIRF дар бораи маҳбусони динӣ ва сиёсӣ дар Ӯзбекистон аз 13 октябри соли 2021 гуфта шудааст, ки бо вуҷуди раҳоии ҳазорон маҳбусон аз охири соли 2016 замони иваз шудани президент, беш аз 2000 маҳбус бо иттиҳомоти норавшан ва аз ҳад густурда тафсир шуда, ба монанди кӯшиши сарнагун кардани сохтори конститутсионӣ, нигоҳ доштани адабиёти мамнӯъ ё узвият дар гурӯҳҳои мамнӯъ боқӣ мемонанд. гузориш аз маълумоти ҳукумат, мусоҳибаҳо бо мансабдорон, афроди ба наздикӣ аз зиндон раҳо шуда, ҳомиёни ҳуқуқ ва наздикони зиндониёни феълӣ ва санадҳои додгоҳӣ тартиб дода шудааст. ин аз тамоми маҳбусони динӣ дар тамоми ҷумҳуриҳои собиқи шӯравӣ дар маҷмӯъ бештар аст ва яке аз шумори бузургтарин дар ҷаҳон мебошад, гуфта шудааст дар гузориш. В Узбекистане, как только вы заканчиваете свой срок, вам могут, если вы политический узник, вам могут как бы добавить дополнительный срок. инчунин дар гузориш қайд карда шудааст ки ҳазорон маҳбусони динӣ дар Ӯзбекистон беш аз 20 сол аст ки зиндониянд. ин яке аз тӯлонитарин ҳукмҳо дар ҷаҳон барои эътиқоди динӣ ба ҳисоб меравад. муаллифони гузориш зикр мекунанд ки дар аксар ҳолат якчанд аъзоёни оилаҳо аз наслҳои гуногун бо иттиҳоми динӣ зиндонӣ мешаванд. تعدادی زیادی محبوسان دینی تنها با اتهام عضویت در گروه‌های ممنوع دینی بدون دلیل دست داشتن در زورآوری محکوم می‌باشند. خبر می‌دهد USCIRF. Те политические узники, которых бросил в тюрьмы предыдущий президент Каримов, они выходят по мере того, как заканчивается срок. Но они не выходят как бы по такой, как сказать, на основе того, что их вина была не доказана, или правительство, или государство просит их как бы извинений у них. То есть новая власть играет свою игру.